нархи як халта орд дар бозори тоҷикистон аз марзи 300 сомонӣ ҳам убур дорад. масъулини танзимкунандаи бозор аз пешгирии нархи маҳсулоти ниёзи аввал як нав оҷиз мондаанд, аммо соҳибкорон иддао доранд, ки воридоти гандум аз кишварҳои воридкунанда коҳиш ёфтаву боиси таъсир ба бозори кишвар шудааст. Воқеият чист? орд маҳсулоти аввалиндараҷаи ғизоӣ барои сокинони тоҷикистон аст. айни замон нархи чаканаи як халтаи 50 килоаи орди нави якум дар бозорҳои душанбе ва ноҳияҳои гирду атрофи он аз 270 то 290 сомонӣ вобаста ба кишварҳои истеҳсолкунанда мебошад. ин дар ҳолест, ки қаблан як халта орд 240 то 260 сомонӣ буд. ҳоло нархи маҳсулоти аввалиндараҷа дар минтақаҳо низ вобаста ба дур будани онҳо аз қисми марказӣ ва шимоли ҷумҳурӣ меафзояд. нархи чаканаи орди гандумӣ тибқи омори расмӣ ҳатто дар моҳҳои январ ва июли имсол ҳатто каме ба андозаи 6% коҳиш ёфта буд. хадамоти зидди инҳисорӣ назди ҳукумати ҷумҳурӣ болоравии нархи ордро ба қиматшавии гандум дар Қазоқистон, ки маҳсулотро Тоҷикистон аз ҳамин кишвар ворид мекунад, нисбат медиҳад. тибқи омори расмӣ дар зарфи 8 моҳи соли ҷорӣ ба Тоҷикистон беш аз 30 000 тонна орд ва 608 000 тонна гандум ворид шудааст. воридоти орд ба андозаи 50% коҳиш ёфта, воридоти гандум баръакс 6.7% афзоиш ёфтааст. асосан бозори орду гандум вобастаи Қазоқистон мебошад. дар дохили Тоҷикистон давоми 8 моҳи соли ҷорӣ 487 000 тонна орд аз ғаладона ва дигар зироатҳои растанӣ истеҳсол шудааст, ки 2.4% зиёдтар нисбат ба ҳамин давраи соли 2020 аст. ҷамъоварии солонаи ғала дар ҷумҳурӣ беш аз 1,5 миллион тоннаро ташкил медиҳад, ки тақрибан 900 000 тоннаш ба гандум рост меояд. воридоти орд кам шуд. ин дар ҳолест, ки вазорати рушди иқтисод ва савдои кишвар хабар дод, ки аввали соли равон ба Тоҷикистон воридоти орд ва гандум коҳиш ёфтааст. дар 7 моҳи соли равон воридоти орд нисбат ба нишондиҳандаи соли 2020 беш аз 25 000 тонна ва воридоти гандум 2.2% коҳиш ёфтааст. бино ба маълумоти вазорати рушди иқтисод ва савдо, дар ин давра ба ҷумҳурӣ зиёда аз 25 000 тонна орд ворид шудааст, ки нисбат ба ҳамин давраи соли гузашта 50% камтар аст. дар ин давра инчунин ҳаҷми воридоти гандум нисбат ба соли гузашта 2.2% коҳиш ёфт. дар моҳҳои январ июли соли равон ба ҷумҳурӣ тақрибан 520 000 тонна гандум ворид карда шуд. асосан Қазоқистон таъминкунандаи орд ва гандум ба бозори Тоҷикистон маҳсуб меёбад, вале ин кишвар низ ахиран содироти гандумро ба Тоҷикистон коҳиш додааст. аммо мақомоти кишвар иддао доранд, ки то имрӯз тақрибан 90% талаботи дохилии Тоҷикистон ба орд тавассути истеҳсолоти ватанӣ қонеъ карда мешавад. кишти гандум рӯ ба афзоиш. омори дурӯғ ё воқеӣ? бино ба иттилои вазорати кишоварзии Тоҷикистон, имсол дар ҷумҳурӣ дар майдони 213 087 гектар замин кишти гандум гузаронида шудааст. майдони 212 547 гектар замин дар авида майдони 207 298 гектар куфта шудааст. нисбат ба ҳамин давраи соли гузашта 3136 гектар зиёд мебошад. ҳосили умумӣ ба миқдори 676 309 тонна расонида шуд, ки нисбат ба ҳамин давраи соли гузашта 41 172 тонна зиёд аст. ин маълумоти расмии вазорати кишоварзист. тавре маълум гардид, кишти гандум рӯ ба афзоиш аст, аммо нархи орд дар кишвар рӯ ба афзоиш аст. ҷаласаи бетаъсир. нархҳо боло мераваду мардум нигарон. якбора ҷаҳиши нархи орд дар бозорҳои кишвар, дар ҳолест, ки масъулини ниҳодҳои давлатии шаҳри Душанбе зимни як ҷаласа дар шаҳри Хуҷанд гирди ҳам омадаанд. ҳадаф пешгирӣ аз болоравии нархи орд дар бозори ҷумҳурӣ ном бурда мешавад. дар шаҳри Хуҷанд сардори хадамоти зидди инҳисорӣ назди ҳукумати Тоҷикистон Абдулмаҷид Муъминзода ва муовини раиси вилояти Суғд Январ Яъқубӣ бо роҳбарият ва шахсони масъули корхонаҳои истеҳсолкунандаи орд суҳбат карданд. дар ҷалса Абдулмаҷид Муъминзода аз роҳбарони корхонаҳои истеҳсолкунандаи орд даъват намудааст, ки ба болоравии беасоси нарх роҳ надода барои таъмини фаровони бозорҳо бо маҳсулоти орд, ки ҳамчун маҳсулоти мавриди ниёзи аввал ба ҳисоб меравад, тадбирҳои иловагӣ андешанд. новобаста аз он, ки нархи орду гандум дар давлатҳои содиркунанда боло рафта бошад, ҳам аз соҳибкорон даъват гардид, ки барои дастрас намудани маҳсулоти мазкур ба нархҳои нисбатан арзон дар доираи имконият тадбир андешанд. омадааст дар иттилоияи расмӣ.
аммо бо гузашти беш аз як ҳафта ин ҷаласа ба ҷои пастравии нархи орд дар бозорҳои кишвар майли афзоиш дорад. аз ин шеваи нархгузорӣ мардум сахт нигаронанд, зеро ин ҳама таъсири бештар ба ҷайби мардуми камбизоат мерасад.